салом алейкум гуфтанӣ будам дӯстон, хуш омадед ба канали Ҷовид Тюб. Пеш аз сар кардани видео ҳамун лайка як шапалоқ бизанед. Мирон бибии худро ва Райҳонро ба қасри Азиза Асланбой овард. ман ҳам мунтазири ту будам азиза. ҳоло ки ту аз утоқам нарафтаӣ, амонатамро ба ту медиҳам азиза. Азиза Асланбой мехоҳад ки Райҳонро бикушад ва Мирон бошад падари худро бикушад, Хазар Шадоғлуро. Аммо агар Райҳон бимирад, филм дигар маъное надорад дар назди мухлисон. ба фикри шумо дар филм кӣ бояд бимирад? Дар комментария нависед. Ногуфта намонад дӯстон, охирон филми Ишқ ва нафратро рӯзи чоршанбе бо забони тоҷикӣ ва рӯзи шанбе бо забони русӣ тамошо кунед. баъд аз қисми 27 2 ҳафта ё ин ки 3 ҳафта истироҳат доранд барои соли нав. баъд аз ин боз мо метавонем ки давоми филмро тамошо намоем. ба канали мо обуна шавед ва якумин шуда хабарҳои навро бифаҳмед.